дар чаҳорчӯби истиқбол аз рӯзи ҷаҳонии футбол дар шаҳри хуҷанди вилояти Суғд як фестивали бо нуфузи футболӣ ва мусобиқаи байналмилалӣ оид ба футзал баргузор гашт. телевизиони варзиш сабти мустақими ин бозиҳоро ба бинандаи худ пешкаш кард ва мо дар ин барнома оид ба вижагӣ ва аҳамияти баргузории ин мусобиқа хоҳем гуфт. ҳадафи асосии мо баргузории ин фестивал якум ин иқдоми пешгирифтаи роҳбарияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар симои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки бисёр сиёсати варзишдӯстона ба роҳ мондаанд ва баъдан роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон дар симои муҳтарам Рустами Эмомалӣ ки бо иқдоми худ ба Созмони Милали Муттаҳид ҷашн гирифтани рӯзи ҷаҳонии футболро пешниҳод карда буданд ва мо тамоми ин иқдомҳоро сарҷам намуда хостем саҳми арзандии худро барои пешрафти футзал, барои пешрафти футбол ва нишон додани мақоми Тоҷикистон дар рушди футбол ба ҷаҳон пешниҳод кардем. мақсади гузарондани ин чорабинӣ татбиқи сиёсати пешвои миллат дар самти таҳкими муносибати дӯстона байни кишварҳои ҳамсоя ва инчунин дастгирии амалии пешниҳоди муҳтарам раиси Федератсияи футбол Рустам Эмомалӣ оид ба рӯзи ҷаҳонии футбол ва инчунин тарзи ҳаёти солим ва рушди футзал байни ҷавонон мебошад. агар гӯем баргузории ин мусобиқа идомаи мантиқии ҳамоиши сарони се кишвари ҳамсоя ки дар рӯзҳои истиқболи Иди Наврӯз дар Хуҷанди Бостонӣ баргузор гашта буд, хато намекунем. ва имрӯз бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол мусобиқаи байналмилалӣ оид ба футзал дар қасри варзиши шаҳри Хуҷанд бо иштироки 6 дастаи беҳтаринҳои ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон, Қирғизистон, Ҷумҳурии Исломии Эрон ва Тоҷикистон ташкил ва баргузор гардид истодааст. албатта ҳадаф аз баргузории чунин чорабиниҳои мазкур ин ҳам муттаҳидсозӣ ва сарҷам намудани имрӯз мардуми сайёра, махсусан мардуми Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва яке аз ташаббусҳои роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон ин ҳаст ки рӯзи ҷаҳонии футбол эълон карда шуд. Ин ҳам бошад бо мақсади муттаҳидсозӣ, сарҷам намудан ва якдилу якёнагӣ ба ҳисоб меравад. Хочу поблагодарить, спасибо сказать, что нас пригласили на такой турнир. Очень для нас это будет интересный турнир. Хочу сказать спасибо организаторам за организацию. Очень тепло нас встретили, все условия для нас создали. В первую очередь еще хочу сказать, что это объединяет нас страны. Это близкий Киргизстан, Узбекистан, Таджикистан, кто присутствует здесь. амин як 2 моҳ қабл дар шаҳри Хуҷанд роҳбарони се давлат бо роҳбарии муҳтарам ҷаноби олӣ бо роҳбарияти ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҷумҳурии Қирғизистон бисёр як чорабинии бо ҳашамат гузашт ки таҳкими дӯстӣ дар он ҷо буд ва мо хостем ҳамон дӯстиро ба воситаи футзал, ба воситаи футбол ба ҷаҳон нишон диҳем. ин мусобиқа 6 дастаро аз кишварҳои дӯст ба ҳам овард. албатта рӯйдоди аз ҳама дидании ин мусобиқа иштироки яке аз ситораҳои тобноки футзали олам Фалкао буд ки ба хотири ширкати ӯ чандин дастаҳо мехостанд дар ин мусобиқа ширкат кунанд. خیلی خوشحالم که اینجا حضور داریم و فکر میکنم تورنمنت خوبی باشه و انشالله که از این تورنمنت ها تکرار بشه و بتونیم گسترده تر کنیم فوتسال انشالله توی منطقه. Приятно, что с Узбекистана команда приехали, с Ирана звезды приехали. И что самое приятное, мы здесь на турнире увидим самого Фалькао. И что я хочу сказать, этот турнир, мне кажется, будет объединять Узбекистан, Кыргызстан, Таджикистан, соседние страны. И развитие не только футзала, но и в дружбе этих стран. Каждым годом будет все лучше и лучше, наверное, будет этот турнир.
зафар раҳмонов муассиси дастаи сипар мегӯяд андешаи даъвати фалкао ба тоҷикистон ин орзуи деринае буд ки инак амалӣ шуд. сараввал изҳори миннатдории худро ба нафароне баён мекунам, ки маро ба Тоҷикистон даъват карданд. Инҷо хеле ҳавои форан ва фазои хуб дорад. Дастаи сипар маро барои бозӣ дар ҳайати худ даъват кард ва итминон дорам, ки бозиҳои мусобиқаи мазкур хуб сипарӣ мешавад. Аз ҳама чизе, ки дар ин мусобиқа бароям писанд омад, ин шумораи аз ҳад зиёди мухлисон дар минбар аст, ки ба футзал таваҷҷӯҳ доранд. Ба ҳамаи тоҷикистониён рӯзи ҷаҳонии футболро таҳният мегӯям. албатта омадани Фалкао ё ки андешаи даъват кардани Фалкао ин орзуи деринии як гурӯҳе буд, ки ҳамроҳи ман солҳои сол ба ин вақт омада расидан. Масалан, мо як гурӯҳ, як тиме ки мо сохтем, тими Сипар, орзуи аввалини мо вақте ки тим сохта будем, мо мехостем ҳамин тими мо ҳам дар даруни Тоҷикистон, ҳам дар даруни Осиё ва ҳам дар ҷаҳон як номи худашро дошта бошад, як обрӯи худашро дошта бошад. Ва ҳамон вақт тақрибан 2014 сол вақте ки мо тими Сипарро ба лигаи бартари Тоҷикистон гузоштем, ин орзуи ҳамон вақтаи мо буд, ки ба тими мо ситораи беҳтарини ҷаҳон, ситорае ки дар футзал рақами 1 аст, онро даъват кунем. Ин орзуи дерина буд. чунончи гуфта шуд, дар ин мусобиқа тоҷикистонро қаҳрамони феълии мамлакат Сорук компания ва дастаи мизбон Сипар намояндагӣ карданд. Сипар дар ин мусобиқа як ҳайати беҷаи ситораҳои футзалро ба ҳам овард. ман аз Бразилия ба кишвари Тоҷикистон омадам, сайругашт кардам, дидам ва аз меҳрубонии тоҷикон хеле шод шудам. ин гуна ки футзал дар кишвари шумо мегузарад, бовар дорам дар ояндаи наздик дастаҳои шумо аз беҳтарин тимҳои ҷаҳон мешаванд. даъвати ситораҳо аз он иборат буд, ки бисёриҳо мехостанд ба Сипар биёянд, чун пас аз он ки дар расонаҳо хабарӣ шуд, ки Фалкао ба Тоҷикистон меояд, ба ман ҳам аз тарафи Русия, ҳам аз дигар давлатҳое ки бисёр футзал дар он ҷо рушд ёфтааст, ҳатто аз Португалия, аз Бразилия ва дигар, аз Итолиё, аз Фаронса, бисёр хоҳишмандоне ки ба Сипар биёянд ва бо Фалкао дар як тим бозӣ кунанд. бисёриҳо хоҳиш карданд, аммо аз бас ки маҳдудият вуҷуд дошт, мо аз даруни онҳо интихобан чанд нафарро даъват кардем. Масалан, Купатадзе, дарвозабони беҳтарини Русия, Дмитрий Лисковро, ки он низ бисёр дар худ бозиҳои калон дар тими миллии Русия кардааст, ҳамчун яке аз бозингарони беҳтарини Русия шинохта шудааст, онро даъват кардем. ва тамоми ситораҳое ки пештар дар Қирғизистон, дар Ӯзбекистон, дар Эрон баромад карда буданд, онҳоро низ даъват кардем. Масалан, дар ҳамун рӯзи фестивал ҳамагӣ онҳо бо Фалкао дар як тим ё муқобили Фалкао бозӣ карданд. як эҳсосоти хуб, як хотираи бисёр хуб аз онҳо монд. албатта омадани Фалкао бар ин чеҳраҳои саршиноси футзали олам ба Тоҷикистон ба обрӯ ва эътибори футзали мо афзуд, зеро бархе аз ҳамватанонаш имкони ӯро дар Бразилия дидан надоранд, куҷо расад ба дигарон. خیلی که میبینیم در اینجا ستاره جهان با نام فالکاو به مهمانی آمده است و من امیدوارم که در آینده فوتزال تاجیکستان یعنی جلب نمودن جوانان به فوتزال زیاد می شود، انکشاف می یابد و جوانان ما به ورزش خیلی هم بسیار جلب کرده می شوند. Это очень большой плюс идет. Приезжает это самая легенда всего мини-футбола, всего мира, это Фалькао. И это дает, конечно, престиж. Не каждая такая звезда приедет в город, а люди постарались и делают. И
местные болельщики увидят такую звезду. Як иқтироми хубе ки роҳбари дастаи Сифар Зафар Раҳмонов пеш гирифтан дар рӯзи ҷавонӣ, дар ҳафтаи ҷаҳонӣ футбол, рӯзи ҷавонии футбол мусобиқаи байналмилалӣ ташкил карданест дар шаҳри Хуҷанд. Умедворем ки яке аз ситораҳои беҳтарини футзалро даъват карданд, 4 карда қаҳрамони ҷавон Фалкаоро. Як рӯйдоди таърихӣ мешавад барои ва як такуни ҷиддие мешавад барои пешрафти футзали Тоҷикистон ва футзали вилояти Суғд, барое ки омадани Фалкао худаш як рӯйдоди таърихӣ аст ба Тоҷикистон. албатта ҳамагӣ он нафароне ки дар инҷо бо Фалкао вохӯрданд, бисёриҳо бори аввал вохӯрданд. Ҳатто бразилиҳо бори аввал дар Тоҷикистон бо Фалкао вохӯрд. Он бозингарои масалан як мураббии бисёр шинохтаи Қирғизистон Данияр Абдураимов гуфт: ман 25 сол боз орзу мекардам ки бо Фалкао дастфишорӣ кунам, на ҳамроҳ бозӣ кунем. Бозӣ кардан ин як таифистад, дастфишорӣ кунам, акс гирам. Ва вақте ки шунидам ки ба Тоҷикистон меояд, аввал дар ҳайрат мондам ва боварии ман ҳамун рӯзе ки Фалкаоро дидам баъд ҳосил шуд. То ҳамон вақте ки Фалкаоро надидам, боварӣ ҳосил накардам ки Фалкао ба Тоҷикистон меояд. Ин як пешравӣ дар футзали Тоҷикистон, дар футболи Тоҷикистон, ин як муваффақияти калони Федератсияи футболи Тоҷикистон мебошад. ҳатто чунин як мусобиқаи сатҳи баланд бидуни қисматҳои фарҳангиву тафриҳӣ набуд ва дастандакорон инро ба таври фароғ истифода карданд. аслан ин гузарондани чорабинӣ ба умуман ба футзали тоҷик, ба футболи тоҷик боварии онро медиҳад ки дар оянда ҳар як нафари иштирокчии ҳамин чорабинӣ, ҳар як кӯдаконе ки дар чашмонашон як дурахш буд, дар чашмонашон як боварӣ буд ки дар оянда низ онҳо метавонанд мисли Фалкао як ситора шаванд. ман боварӣ дорам ки дар оянда ин як такони мусбие буд ба футболи тоҷик, такони мусбие буд ба он ҷавонон. Як тамоми ҳамун ҷавонон, тамоми ҳамун наврасоне ки дар ин фестивал иштирок карданд, ба пироҳани худ аз Фалкао имзо гирифтанд, ба тӯби худ аз Фалкао имзо гирифтанд ва ҳамагӣ дар симои онҳо муайян буд ки дида мешуд ки ҳамагӣ хушбахт ҳастанд, худашонро ҳамун рӯз хушбахт эҳсос карданд ва ҳамагӣ мехоҳанд ки дар оянда мисли Фалкао як ситора шаванд. дар финали ин мусобиқа дастаҳои Сипар ва СКБ Бонки Ӯзбекистон ба ҳам омаданд ва ғолибият насиби меҳмонон шуд ва ба қавли Зафар Раҳмонов муҳимияти ин мусобиқа барои онҳо чизи дигар буд, на ҷом. ва вақт ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, дастаи СКБ Банки Ӯзбекистон дар мусобиқаи байналмилалӣ ҷоми Тавҳидбон ки бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол дар Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд баргузор шуд, ғолибият ба даст меоварад. Дар финал онҳо дар муқобили Сипари Тоҷикистон дастболо шуданд. албатта гирифтани ҷом муҳимияти зиёд набуд барои мо, барои ташкилкунандагон. ҷомро кадом давлат мегирад муҳим набуд. муҳимияти баргузории ин чорабинӣ як дӯстиву рафоқат, сарҷамъии тамоми футзал, сарҷамъии дӯстдорони футзал аз кишварҳои ҳамсоя буд ва мақсади асосии мо як иди бо ҳашамати футбол гузарондан буд. ман фикр мекунам ки ҳамун орзуи мо барои гузаронидани ҳамин чорабинӣ амалӣ гашт. албатта ин иктифои кор нест ва ба гуфти ташкилкунандагони ин мусобиқа акнун он ҳамасола баргузор хоҳад шуд. Турнир этот очень солидный, как мы поняли, будет и в дальнейшем идти. Ну и как побывать, мы здесь не раз были, я приезжал с командой сюда, АГМК. И нам очень приятно приезжать в город именно в Хаджен, потому что нас здесь и уважают, и мы уважаем всех людей, кто здесь проживает. Умедворим ки ин мусобиқаи анъанавӣ мешавад ва ҳар сол мо дар
майдонҳои дар варзишгоҳҳои шаҳри Душанбе ё шаҳри Хуҷанд, дигар шаҳрнавоиҳо ҳамхоҳи Ситораро даъват мекунем, дастаи хуҷиро даъват мекунем ва ин чорабинӣ барои пешрафти футзал дар Тоҷикистон дар кишвар як такони ҷиддӣ медиҳад. ман боварӣ дорам ки ин мусобиқа ба сатҳи олӣ мегузарад ва барои рушди футзал дар ҷумҳурӣ заминаи мусоид мегузорад. انتظار میگم اولی که گفتم فکر می‌کنم سطح بازی خیلی بالا باشه و فکر می‌کنم اگه این تورنمنت‌ها بیشتر برگزار شه ما خیلی می‌تونیم کمک کنیم به سطح فوتسال تو آسیا. албатта баргузории ин мусобиқа сараввал бо дастгирии Федератсияи футболи Тоҷикистон буд, чун моҳи январи соли 2025 дар як протоколи вобаста ба рушди футбол вобаста ба рушди футзал дар онҷо қайд карда шуда буд ки гузарондани як чорабинии бисёр боҳашамат ва мусобиқаи байналмилалӣ байни се давлат Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон гузаронида шавад ва мо тасмим гирифтем ки бо дастгирӣ ва роҳбарияти бевоситаи Федератсияи футболи Тоҷикистон дар симои муҳтарам Рустами Имомалӣ ин чорабиниро ташкил кунем ва ман боз миннатдории худамро ба раиси вилояти Суғд, раиси Федератсияи футболи вилоят муҳтарам Раҷаб Аҳмадзода расонидам ки барои бо шукӯҳ гузаштани ин чорабинӣ саҳми арзандаи худро гузоштанд ва ба сарпарасти кулли ин чорабинӣ ҷамъияти саҳомии кушодаи Тавҳидбонк, тамоми роҳбарияти ҷамъияти саҳомии кушодаи Тавҳидбонкро миннатдорӣ баён менамоям ба тамоми наздикон, ба тамоми он нафароне ки моро дастгирӣ карданд ва ин идеяи моро дастгирӣ карданд ки мо як созем, як платформае ки дар оянда футболи тоҷикро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ дар арсаи байналмилалӣ нишон диҳем. миннатдории худамро ба ҳамаи онҳо мерасонам.